тармаи хирсону мушкилии он, аниқтараш хатари он. Ин пиряхро хатарҳои ба он таҳдидкунанда барои сокинон пурхатар кардааст. Соли 2002 дар пайи кандашавии ин кашолаях талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта шуда буд. дар натиҷаи такрори ин ҳолат соли 2011 бошад хушбахтона талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашуд. маҳз ҳамин пиряхи хурд минтақаи даштаки ноҳияи Ванҷи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшонро осебпазир кардааст. ҳавосанҷ Ҷамила Байдуллоева ҳароратро дар ин мавзеъ мунтазам мушоҳида карда, гармии имсоларо бо солҳои қаблӣ дар муқоиса мегузорад. соли 2002 дар минтақаи Бадахшон дар қишлоқи даштаке ки дар натиҷаи об шудани пирях дар баландии 3000 метр боиси офати табиӣ гардид ва якчанд нафар одамон дар онҷо ҷони худро аз даст доданд. дар минтақаи Ванҷ ки ҳамасола хатари ҳаракати пиряхи хирсӣ дорад. пиряхи хирсон ки дар натиҷаи кандашавии соли 2011 худ то ба 1 километр поён лағжида буд, боиси баста гардидани маҷрои рудхонаи Абдуқаҳор гардид, аммо обанборро ба вуҷуд наовард. аз ҳамин хотир барои сокинони ноҳияи Ванҷ ин офат хисороти молӣ оварда бошад ҳам талафоти ҷонӣ дар пай надошт. бо дар назардошти хатари мавҷуда, соли аввал нест ки ин мавзеъ аз ҷониби мутахассисон зери мушоҳидаи доимӣ қарор гирифтааст. гармии тобистони имсола эҳтимолияти хамидани такрориро дар рӯбарӯи ин кашолаях гузошт. ҳадди баландтарини ҳарорат дар мавзеи ҷойгиршавии пирях то ба 30 дараҷа аст, аммо ҳароратсанҷ болотар аз ин ададро нишон додааст. асосан дар ин минтақа ҳарорат бояд то 30 дараҷа қарор гирад ва агар ҳарорати ҳаво то 33, 35 ё 36 дараҷа расад, чунин баландшавии ҳарорати ҳаво бояд 1 ё 2 рӯзро давом диҳаду баъдан боз ба пастшавии ҳарорати ҳаво бояд сар кунад, чунки агар пай дар пай, яъне ки зиёда аз 5 рӯз ё 3-4 рӯз ва баъдан боз баландшавии ҳарорати ҳаво дар ин минтақа интизор бошем, ин албатта хатари ҳаракати пиряхи хирсӣ мекардад. натиҷаи мушоҳидаи экспедитсионие ки дар мавзеи ҷойгиршавии ин пирях гузаронида шуда буд, нишон медиҳад ки ҳарорат дар макони ҷойгиршавии кашолаяхи хирсон ҳардам тағйирёбанда аст. зеро дар як вақту соати мушоҳидаи дурӯза ҳам 18 дараҷаи гармии ҳаво ба қайд гирифта шудаасту ҳам 34. маҳз ҳамин гуна баландии ҳарорат ин пиряхро ноустувор кардааст. ҳароратҳо баъзе маврид мешавад ки 32 градус мешавад, баъзе маврид мешавад 34 градус ва дар ин ҷо ҳаво тағйирёбанда аст. ҳарорат дар ҳар хел ҳолат аст. мо мушоҳида кардем 20 дараҷа, мушоҳида кардем 32 дараҷа, мушоҳида кардем 34 дараҷа, мушоҳида кардем 18 дараҷа. чӣ қадар ҳарорат баланд шавад, 40 градус, 45 градус шавад, мумкин аст ки сабабое ки тез обшавии пирях ҳам ба вуҷуд меорад ва кандашавии пирях ҳам мушоҳида мешавад. ин гуна пиряхҳое ки эҳтимолияти хамиданро дар гармии ҳаво пайдо мекунанд, дар Тоҷикистон 2 адад ба қайд гирифта шудааст. яке дар қатор кӯҳҳои Бадахшону, дигаре дар водии Рашт. вале аз меъёри муқаррари баланд гардидани ҳарорати ҳаво на танҳо ба пиряхҳои Тоҷикистон, балки ба дигар кишварҳо низ зарбаи ноаён зада истодааст. аз гармшавии иқлими сайёра Тоҷикистоне ки камтарин партовҳои экологӣ ва газҳои зарароварро ба фазо хориҷ мекунад, бештар аз кишварҳое азият мекашад ки дар минтақаи Осиёи марказӣ аз ҷиҳати ихроҷи газҳои гулхонаӣ ба фазо ҷойи аввалро ишғол кардаанд. пиряхҳо обшавиашон асосан ин гармшавии глобалӣ ҳастанд ва гармшавии глобалӣ дар сатҳи ҷаҳонӣ аст. агар мо гӯем ки саҳми Тоҷикистонро оид ба гармшавии глобалӣ ҷои садумро мегирем. партовҳои парникии мо хеле кам аст, лекин коҳишёбӣ ва харобшавии пиряхҳои мо дар баробари дигар пиряхҳое ки дар Анду Арктика ва Антарктика ҳастанд дар ҳамин сурат дида мешаванд. вале шунидан дигар асту дидан дигар. бо вуҷуди суръат гирифтани обшавии пиряхҳо дар Тоҷикистон, барқароршавии онҳо коста гардидааст. зеро тибқи мушоҳидаи чандин солаи ҳавосанҷон дар Бадахшон ва Зарафшон ки қисмати бештари пиряхҳои Тоҷикистонро дар худ ҷой доданд, боришоти аз меъёр камтари барф ба қайд гирифта шудааст. зимистони мана гузашта ё ин ки зимистони 2014 дар минтақаи Бадахшон ҳамагӣ 20-25% меъёр бориду халот ки ниҳоят кам аст, чунки ба меъёр наздик ин маънои он дорад ки яъне ки каму беш дар ин минтақа дар ин ё он ноҳия
яъне ки боришоти барфӣ нисбатан зиёдтар бурданд, лекин ин сол ин яке аз солҳое ки ниҳоят кам бурдани барфи дар ин минтақа буд, лекин вале баҳораш сербориш омад ва асосан ин боришотҳои боронӣ буданд. ҳисоби хушсолӣ омадани ҳамин сола пайдо шуда. Садсолаи нав барои табиати Тоҷикистон хисороти бештареро ба бор овард. Олимон ҳисобиданд, ки Тоҷикистон ҳамагӣ дар зарфи 7-10 солаи охир 1000 пиряхи худро талаф додааст. акнун ки ин миқдор пирях мавҷуд нест, зарурат ба омӯзиши дубораи ҳолати сарчашмаҳои обии Тоҷикистон ба миён омадааст. дар муддати 70 соли охир бисёр қариб ки 1000 пиряхҳои майдаи хурд мегирем об шудагӣ нестанд. аз 14000 ки имрӯз мегӯянд маълумоти оморӣ аст, 14000 пиряхҳо, фикр мекунам ки қариб 1000 пиряхҳои Тоҷикистон об шудагӣ, пиряхҳои хурд майдае ки ба монанди якарча мана болои дарби варзо ино нестанд. агар дар асри 20 ино буданд, ҳозир аллакай дар асри 21 якарча дар харита ҳаст, аллакай мерем аз ҳамон пирях фақат як санги зард боқӣ мондаст халос. дар кӯҳсорони Тоҷикистон 14000 пирях ба қайд гирифта шуда буд, вале имрӯз бошад касе дақиқ гуфта наметавонад ки ин шумора ба чанд расидааст. Зеро омӯзиши пурраи гузаронида нашудааст ки он тамоми пиряхҳои мавҷудаи кишварро фарогир бошад. дар ин ҳол Тоҷикистон танҳо нест, балки пиряхҳои сайёра низ аз омӯзиш дур мондаанд. агар мо як таҳлил карда будем омӯзиши захираҳои обро дар сатҳи ҷаҳонӣ, ин соли 1932 мухта шуда буд ва дуюм мартаба соли 1957 ва то ҳозир ягон далелҳои аниқи илмӣ оид ба захираҳои об дар сатҳи ҷаҳонӣ умуман вуҷуд надоранд. танҳо соли 2007-2008 дар раванди соли байналмилали қутбӣ захираҳои об дар сатҳи ҷаҳонӣ омӯхта шуд. обшавӣ бо суръати пиряхҳо ҳолатҳои гуногунро ба вуҷуд овардааст. дар гармии ҳаво серобию, дар сардии ҳаво камобии дарёҳо баръало ба мушоҳида мерасад. офатҳои гуногуни табиӣ марбут ба об дар 3-4 соли охир ба иқтисодиёти Тоҷикистон $700 миллион зарар расонидааст. ҳолати ба амал омада ки он ба минтақаи Осиёи Марказӣ асаргузор аст, дар ҳоли ҳозир ба ҷуз аз Тоҷикистон кишвари дигареро ба ташвиш наовардааст. зеро аз серобии дарёҳои кишварҳои болооб, давлатҳои поёноб талаботи худро ба об бароварда месозанд. вале хатар дар он аст ки пас аз серобии имрӯза камобии оянда пешгӯӣ мешавад. Если ледники тают, то значит воды будет больше. агар пиряхҳо об шаванд, оби дарёҳо зиёдтар мегардад. аз ин хотир ин раванд дар як муддати муайяне хуб аст. беҳтар мебуд ки системаи мо барои қабули миқдори зиёди об омода бошад. аслан серобӣ хуб аст, зеро аз об танқисӣ камтар мешавад. вале ин раванд мутаассифона аз обшавии зиёди пиряхҳо ба вуҷуд меояд. агар ки пиряхҳо ба тамом об шаванд, пас дигар ҳеҷ чизи обмешуда намемонад. дар ин сурат аҳвол бадтар мегардад. сарфи назар аз ҳама ҳолати мавҷуда, кишварҳои минтақа бояд ба ҳама гуна вазъият омода бошанд. таъмини аҳолии Осиёи Марказӣ бо оби ошомиданӣ, чолишҳои дар пайдоштаи тағйироти иқлим ва ба ин монанд даҳҳо масъалаи ҳалталабест ки Тоҷикистон онро дар чорабиниҳои сатҳи байналмилалию минтақавӣ гӯшраст кардааст. зеро мураккабии ояндаи ба вуҷуд меомадаро дар соҳаи об имрӯз дидан мумкин аст. дар душанбе на як, балки даҳҳо чорабинии сатҳи минтақавию байналмилалие гузаронида шудааст ки ба ҳалли масъалаҳои марбут ба об бахшида шудааст. таъмини аҳолӣ бо оби нӯшокӣ ки ин ҳадафи аз ҳама афзалиятноктарин на танҳо барои ҷумҳурии Тоҷикистон, балки барои ҳама кишварҳои минтақа ҳаст. дуввум масъала масъалаи таъсири тағйироти иқлим ва вобаста ба он чолишҳое ки вобаста ба таъсири тағйироти иқлим ба вуҷуд меоянд ва метавонанд ки ҳолати имрӯзаи истифодабарию идоракунию истифодабарии захираҳоро дар минтақа тағйир диҳанд. дар пайи нобудшавии пиряхҳо ва афзоиши аҳолии минтақаи Осиёи Марказӣ мушкилоти марбут ба об аллакай ба вуҷуд омадааст. коршиносон равандҳои навро ҳанӯз оғози масъала медонанд, вале мутахассисоне ки паёмади тағйирёбии иқлиму мушкилиҳои дар пешбударо дақиқан эҳсос мекунанд, пешниҳоди ҳамкории кишварҳои поёнобро бо болооб доранд. аз он ки мушкили муштарак аст, ҳалли қазия низ бояд муштарак бошад.
Ну, сложные проблемы надо решать поодиночку, очень сложно. мушкилиро дар танҳоӣ ҳал намудан душвор аст. Гап инҷо сари шарикии кишварҳо меравад. Агар ба масъалаҳои мавҷудаи минтақаи осияи марказӣ назар андозем, мушкилиро дар якҷоягӣ бартараф намудан лозим аст. ҳамкорӣ ва шарикии кишварҳо бояд барои ҳалли мушкилии имрӯза бошад. ин масъала ҷиддӣ аст. аз ҳамин хотир бояд ки барои ҳалли он олимону муҳандисон ва ҳатто сиёсатмадорон ширкати фаъол дошта бошанд. ин масъаларо дар сатҳи баланди сиёсӣ баррасӣ кардан лозим намеояд. аз ин хотир дар ин маврид мо бо огоҳии якдигар бояд барои ҳалли масоили дохилии худ амал намоем. роҳҳо вуҷуд доранд, зеро аз таҷрибаи дигар кишварҳо дар масъалаи захираҳои об метавон истифода бурд. Новые технологии, новые подходы по вопросам водосбережения и так далее. Вы знаете, сколько существует людей, столько существует мнений, существует такое выражение. Поэтому то, что касается выработки единых позиций, единых мнений, оно благодаря таким мероприятиям, которые будут сегодня, оно в какой-то мере находит общую платформу, находит какие-то общие методы, какие-то общие подходы. Поэтому сказать, что это можно решить за один день, за 2 дня, наверное, это будет чересчур самоуверенно, чересчур поспешно. Потихоньку, постепенно все эти вопросы, я думаю, будут решаться. баландтар гардидани ҳарорати миёнаи ҳаворо ҷамила байдуллоева 10 солаи зиёдтар аст ки мушоҳида дорад. аз гармии рӯ ба афзоиш қирғизистону ҷумҳурии исломии афғонистон ҳам дар канор намондаанд, вале дар сурати осеб дидани сарчашмаҳои обӣ дар тоҷикистон қисмати бештари осиёи марказӣ зарар хоҳад дид, чунки 60% оби минтақа дар қаторкӯҳҳои тоҷикистон истеҳсол мегардад. ҳар сол дар охири сол маркази ҳавосанҷӣ як солнома, яъне таҳлили солро пешкаш менамояд ва ин солномаҳо нишон дода истоданд ки дар ҳақиқатан 10-15 соли охир ҳарорати миёнаи солона баланд шуда истодааст қариб дар ҳамаи минтақа ва аз он ҷумла дар ҷомҳорӣ ва инчунин бурдани боришотҳо нисбатан аз меъёр камтар ба қайд гирифта шудааст агар ба муқоиса ба солҳои 60 ва 70 ва аввали солҳои 80. кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дигаргуниҳоро дар минтақаҳои ҷойгиршавии пиряхҳо бештар эҳсос кардааст, вале аз ҳолати ба амаламада дар кӯҳҳои бадахшони афғонистон нигаронии ҷиддитар дорад, чунки миёни бадахшони афғонистону тоҷикистон ҳамагӣ як дарё мавҷуд аст ки аз обшавии пиряхҳои ҳарду кишвар сероб мегардад. ҳоло ҳозир ҳолати пиряхҳои ҷумҳурии тоҷикистон мувофиқи маълумотҳои мо дар 70 соли охир қариб ки аз 25 то 30% ҳаҷми худшона яъне ки кам карданд. аз ҳамаш хатаровараш дар он аст ки ҳамсоя пиряхҳои мо яъне ки пиряхҳои афғонистон 75%-ашонро гум карданд. барои ҳамин хатаре ки дар оянда мувофиқи пешгӯиҳои мо моделҳое ки мо пешгӯӣ мекунем баъди солҳои 50 2050 мумкин ки дар тоҷикистон камобӣ мушоҳида гардад, сабаби ки пиряхҳои тоҷикистон ҳаҷмашон кам шуда истад. гармшавии иқлими сайёра агар аз як тараф ба обшавии бо суръати пиряхҳо сабаб гашта бошад, таъсири инсон ба табиат суръати раванди обшавии пиряхҳоро ҷоннок кардааст. хушкшавии баҳри арал на танҳо ба обшавии пиряхҳо, балки ба дигар хатароти экологӣ дар кишварҳои минтақаи осиёи марказӣ боис мегардад. коршиносон хушкидани ин баҳри дар гузашта азиму акнун биёбони боқимонда аз онро силоҳи биологӣ ба табиати минтақа арзёбӣ мекунанд. яъне ки худи баҳри арал аввал ба 3 тақсим ҳозир ба 2 тақсим шудааст. тақсим шудааст дар тарафи ҷанубияш, яъне ки агар гирем тамоман ягон хел мавҷудот нест. шӯршавии худи ҳамин қисми ҷанубӣ аз 100 грамм дар 1 литр намак нокиш зиёд аст ки ягон чи намеояд. ҳозир хуш шуда рафтааст, як хумзори калон шудааст. вақте ки шамол мешавад, ҳамин худи ҳамон хумҳое ки намак доранд бардошта ба болои пиряхҳои мо оварда мерезанд ки ҳамон пиряхҳоро об мекунанд. ҳаст аст. 90% оби дарёҳои тоҷикистон аз пиряхҳо асос меёбанд. иқтидори азими гидроэнергетикии тоҷикистон ҳам аз қуллаҳои барфпӯшида вобастагӣ дорад. аммо ба обе ки дар маҷрои худ равон аст, ҳам ниқоби иҷтимоӣ пӯшонидааанду ҳам сиёсӣ.
профессори тоҷик абдулҳамид қаюмов омили ин ҳамаро дар он арзёбӣ мекунад ки далелҳои воқеӣ барои донишмандони кишварҳои поёноб норӯшантар аст. интиқоби сиёсӣ кашидани проблемаи об яке аз сабабҳои худро дорад ки олимон дар ин самт корҳоро каме коста шуданд ва аз сабаби набудани далелҳои аниқ ва далелҳое ки илман таҳлил нашуданд сабабгори ин мешаванд. яке аз сабаби асосии ин дар ҳамин дида мешавад ва бояд ки олимон саҳмгузор бошанд ки далелҳои дақиқ гӯянд. акнун ки олимон даст ба кор шуданд, масъулият низ бояд ки миёни кишварҳои истифодабарандаи об тақсим карда шавад. адолат дар он дида мешавад ки ҳалли масъалаҳои пешгирӣ ва ё мутобиқшавӣ ба дигаргуниҳои иқлимӣ муштарак сурат бигирад. фишорҳои зиёд вуҷуд доранд. вазифаҳои зиёде ҳаст ки кишварҳои мо бояд аз пайи ҳалли он талош кунанд. масъалаҳое ҳастанд ки баррасии он дар сатҳи таҳлилгарони техникӣ лозим аст. конференсу форум ва ҳамоишҳо чун майдоне ҳастанд ки кишварҳо бори дигар мавқеи мушаххаси худро муайян менамоянд. дар ин гуна ҳамоишҳо андешаҳои гуногуни мутахассисон баррасӣ мешаванд ва онҳое ки натиҷагирӣ мекунанд бояд назари коршиносону мутахассисони соҳаро ба инобат бигиранд. аз ин хотир умед ба ҳалли масъалаҳо бастан пас аз анҷоми як ҳамоише метавонад нодуруст бошад. дар ҳамоишҳо андеша ва назарҳои гуногун метавонанд барои ҳалли масъалаҳои марбут ба об як заминае гарданд. Это вся подготовительная работа, это все высказывание мнений, все обмен мнениями. Они вносят свой вклад в решение проблемы. дар аввал заминҳои корами обии осиёи марказӣ 4 миллион гектарро ташкил мекард. аҳолӣ низ ба маротиб камтар буд. вале имрӯзҳо аҳолӣ ба маротиб афзоиш ёфту заминҳои корам ба бештар аз 10 миллион гектар расид. аммо дарёҳои сарҳадгузар бошанд ҳамон гунае ҳастанд ки дар гузашта буданд. пиряхҳо бошанд ба ҳарорати ҳаво истодагарӣ карда натавониста сол то сол ба коҳиши забонаи худ дучор мегарданд. дар чашми олимон ин далолат аз он будааст ки дар яхдони минтақа оташ афтодааст.